Чӣ кардастем, бо мо ус нигаҳ дорум. Чи Томас Шели, не, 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 чашмош ҳами кабут, ҳами бигем кабута, хеле билиқ бурумдага, калаш ҳипара бурумдага, пешонаш хеле кантак лиса, ин ранги худам лисе, ин қадара, ин не, ҳами қая, просто мӯйсаш ақиб кардага. Яки кинои чида бозӣ кардага, кинои чие ку, номша намедонам, номи ҳамон кино чи буд, номи кино зура, ҳамон кино хачан зура. Ҳозир хай бестем. Не, ира бо як саат настройка мекунӣ интернетча. Короче, о, ном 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 кино «Легенда». Ҳине бача чӣ карда, ҳине бача нависта, ҳине бача номаш ба англисӣ чӣ мешавад? Инам хеле, короче говоря, ягон латақа сарпо кунам. Ана, короче, Вандам мега, не, не, ҳозир як кас чӣ кард ку, ҳозир як кас гирифт, навист, чӣ буд, легендар мегуфт, чӣ буд. Короче говоря, ҳамун анам кино бозӣ карда, Тони Фергюсон. Тони Фергюсон кӣ боша? Ба фикрам, ай ҳамаи қишлоқҳои мо чӣ, ӯро намешиносам. Ана Том Харди, Том Хардиам ном ҳаста. Уилл Смит, Уилл Смит кӣ боша? Укои Ислом чӣ хел мешава? Бобо Ислом, Уилл Смит, не, Уилл Смит неста вай. Вай ба фикрам, ки Ҷихел Смит, намедонам чӣ хел ном, чи, короче, Ҷокер мега. Ана, короче, қариб ба ҳамин хел, қариб ба ҳамин монандӣ дорад. Ну погоди, не, охе, ин «Легенда» ку, «Легенда» як кас карда. Ана ми анам кинои «Легенда» бозӣ кардага, инами чашмош билиқ билиқа, сараш ин хел бурумдага. Яке дар сурати инсон хай чӣ кардан дар нест, просто ман ҳамхелия мегӯм, дар ҳамон кино ҳамхелия. Ҷест хай, не, Митхун, не, не. Ана, не, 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 ин неста. Ҷокер ном дорам. Не, охе, ҷок пок, вай ҷок пок, и хеле номи ҳамон як чиз зур будум. Бесои ҳин оз бо киноро монум, ай саршавиш. Ҳозир хай мебинам, шумо хай гӯш кунед, номи ҳамон чия? Овози як қартиқшо бидонистам. У армейских рейнджеров превосходный послужной список. На протяжении 300 лет рейнджеры всегда были на передовой во всех крупных военных конфликтах, в которых когда-либо участвовали Соединенные Штаты. Вы все достойные последователи этой традиции. И мне жаль, что вы покидаете наши ряды. Но вы отлично послужили своей стране, выполняя свой долг, никогда не бросая товарища в беде, как бы ни малы были шансы на его выживание, и не страшась врага. Я благодарю вас. Америка вас благодарит. Желаю вам удачи, где бы вы ни были. И помните, рейнджеры всегда на передовой. Короче, то ҳамон номи актёра гапам мезанад, ки ман хом чӣ мешавам, меҷиқам. Ҳозир инҷа номи ҳамон актёр дар ҳамин рӯи экран навистак. Уже ман фаҳмидам. Не, не. Ҳозир ман, короче, номи ҳамонро якум ҳарфша гап мезанам, усша шумо худтон гап занед, мешавад? Короче говоря, ман хай ёфтумаш. Якум ҳарфаш ҳарфи не. Якум ҳарфаш ҳарфи не. Ана ҳамин актёр ака ҳозир 60-сола боша Ёки 61, 63 ҳамхелӣ боша, ҳамхелӣ соло боша, неми ҳозир. То ҳозир кино пино кардеста. Ҳами як ду кино шуда, се кино шуда, дар тори лодкаҳои калон бозӣ кардагия. Якум ҳарф не, ин нест. Якум ҳарфаш ба ҳарфи не. Марҳамат кардам, агар тез биёва. Ана баъд ҳоли Нурматов. Не, охи и ҳами актёр, и ҳами актёр ай и актёр занаш ба фикр ай ҳами Қазоқистон, Қирғизистон ҳамун хела ба фикри ман. Хеле якта видеоро тамошо карда будам, як сол пеша, 2 сол пеша, як занаш ай ҳамун ҷа ба ҳарфи не. Наташа мегӯяд. Не, охир Наташа нест. Ба ҳарфи не. Я ҳам видеош тамошо кардам, ҷома чӣ кардага, пӯшидага, тоқи мондага. Ин хел мондага. Николас Кейдж, ин навис, не гуфтага, ин Николас Кейдж. Ана Визиалова, чӣ хеле. Визиалова ина гирифт, нависа, диди? На Николас Кейдж. Номи ҳами ҳамхеле ба ҳами урусӣ бигирем агар Николай Каҷала мешавад. Ана Николас Кейдж номи ҳами ба англисӣ ба ҳами урусӣ қати Николай Каҷала. Ана актёр мада хай бисёр маъқула. Ана бисёр хай ана ҳурмати иззат дорем. Кинош хай маъқула мада. Хай чие ку киное ку ролда бозӣ мекунӣ, мефорта ки тамошо кунӣ ис уса. Соат чанд шуда бошад? Соат як бор. Бе телефон дар инҷа бо мо экран дидист. Соат ҳоли 2. Соат 2. Ҳоли хай барвақт буда. Не ки ҳозир мегӯм хоб кунаму хоби ширин чӣ хеле охе. Бирам хай даҳан дарвоза пӯшонам, бихезам бирам. Чиз ӯ даҳандар қадиром ки ӯ даҳандар уҷа буром агар саги ҳамсоя мегаза айпон мекашам мебара барои худа. Чиз криши хай буромада наку ӯ тақат парда хона рафта хоб кандар кун. Бо биле дар болои хар назанам бағалтам. Ҳамеш интересно неки. Ана короче говоря, агар ягон савол боша, неми ҳозир бигирем бинависем, ма бигирем бихонам, ҷавобтон бутам. Ана хушрӯ, ана шумо ҷавоби худтонро мегирем. Баъд ман бирам хоб кунам. Ку ягон чи дар бораи маълумот, ягон чи дар кортон боша, марҳамат, марҳамат кунем. Хом ҷихдист. Гап нест туда мега. Гап нест, зинда бошӣ. Ана ин мега ки охранникот ку мега? Охранникот ҷавоб додум. Якташ хай билярд боз дора, якта дигараш шашка. Ҳамҷош воя бозӣ дора. Ӯ духтар кия мега? Ҳамира мегӣ? Ин ҳами? Дар бораи ҳамин гап занам. И короче говоря, агар ки ман гап занам, боварам намекунем. Ҳозир ман агар ҳаминро дар бораи ҳинами агар гап занам, мумкин шумо бовар намекунем. Аввал бигӯед шумо бовар мекунед ё ки не? Ҳозир ман дар бораи неми сурат гап занам, шумо бовар мекунед ё ки не? Агар ки бигӯед ҳо, ман бигирам дар бораи ҳамин гап занам. Овози шамол чия? Овози ман шамол метиҳад? Ё хеле паста? Ана Мегӯм, ки дар бораи ҳинами сурат ягон мегӯм, дар бораи ҳинами сурат гап занам, шумо ҳо ё не? Ана гап занам ё ки не? Ҳамин қадар шумо бигӯед. Короче, бисёр хай гуфтем, ки ҳо-ҳо, ҳо-ҳо, ҳо-ҳо гуфтем. Хайна ҳо-ҳо ки боша. Дар бораи ҳамин ман хушрӯ чита метам, маълумото метам, ӯ кия, ӯ кия, ӯ чия. Хай ҳамин шумо хай медонед, ман хай бача честный, мисол честный гап мезанам, честный говорят. Мисол гап ман чиза рӯи рӯшод гап мезанам, ман хеле дурӯға пунуға намекунам, мисоли гап ман хеле фақат чизои честный, честный, честный шавада мегӯям. Бесол якам дар бораи ҳамин камтар гап занам. Ира ман намешиносам, ки и кия, чия, маро намешиносам. И короче, инами дар бозоро мегирам, мефурӯшам ку. Дар бозоро мегирам, мефурӯшам. Короче, инам хеле. Анака, короче говоря, дар бораи ҳамин хел шинед чия? Уже ин инҷош фаҳмидем, ки ана и чия, чӣ нестан. Уже хеле худтон фаҳмидем. И ҳам видата тарафи худам ку. Ускут винтатра. Ана, короче говоря, и дар ҳамун бозорда ҳастай ку. Не ки ман ҳаминро чанд сом харида будам? Хай нормально харидагам, нормально харидагам. Иро ҳол мегӯм, ки дуруст сурати чиро бизанам ку, ҳаминҷа мухлисо ку я бигӯем ку, мухлисо, мисол дӯстон ку, ана видеои хай ман маъқултона бисёр бисёр. Ана ку бигӯем, ку дар дари ҳамин чӣ монум ку, я бигӯем, ман ҳайрон шавам. Не, ҳайрон не, ман хай бовар не. Короче, ман ҳамин дар дари ҳамин чӣ монум, ки ана мада маъқул боша, шумода маъқул боша, ана чӣ монум? Мега, ки 15 сомон харидӣ. Не, не, и 15 сомон ди и назбе. Нигоҳ кун, ман ҳаминро ҳозир мезанам, овозаш дар микрофон меравад, шумо хай гӯш кунед. Дидӣ? Чӯа. Намедонам чӯ боша. Хайнам хеле, это короче, ихе пластмасс, пластмасс нест. Короче, чӯа мада бисёр махӯра. Ҳамин ката истода кун, шумо хай бинед, ки ҳамин чия. Ман дар дари ҳамин мегӯм, чӣ монум мегӯм. Ҳаминро ман я ҳайрон шидам да. Мегӯм дар дари ҳамин чӣ монум инҷо ҳозир ман дар дари ҳамин, короче, иқа хай ихе дафтар хай чӣ кардагим, гирифтагим. Дафтар хай гирифтагим, холия ина. Мекунед? Дидӣ? Ҳиччи нест, холия. Ана ҳаминро мегӯм. Ман хай ҳира хай барои чӣ харидам? Ман и қоғаза харидам, ки ин қоғаза бикунам партом. Дар ҳамин ҷо гуфтам, ки сурати худам бикашам, дар ҳамин ҷо монум гуфтам, дар дари ҳамин. Ана Мо камтар хайр хеле чиам ҳастем да, хеле чику мекашику чи намедонам. Ман хеле мегӯм ку дар ҳамин мунум мегӯм. Ҳамина мегӯм беста ҳар ҳамин вақте ки мисол гап ман ягон рӯз ай ҳамин дунё мерам ку, баъд дар дари ҳамин места ку, шумо ба сурат мегирем, чӣ мегирем, рӯзаш меша маро ёд мекунем ки ҳамон бача дар ҳар рӯз видео мепартофт. Ҳар рӯз видео мепартофт. Короче говоря, хеле ёд мекардем да. Чӣ хеле охе интересный. Ана ҳамҷа мегӯм сурати худам бикашам, дар ҳаминҷа мегӯм монум беҳтарин мешавад. Шумо ҳаловат баред. Бародаро, ана ҳамон суратро мегӯм ҳамҷа бикашам, не ки гӯшма мегӯм накашам. Гӯшам бисёр лаққа шидага, хеле ранги шидага лаққа, барои ҳамон қадар мегӯм ҳамҷа суратро бикашам, гӯшма накашам мегӯм. Ай гӯшма изо мекашам, барои ҳамон қадар мегӯм ҳамон сурати худам мегӯм дар ҳамҷа кашам. Монум, анахи монум, қад шумо гав занам, сурати маро бинед дар иҷо, нехи месинам, хай деса суратам мегирем. Ҳозир сурат пура мегири, чиша ку қимат шидага ку. Анака барои ҳамон қадар мегӯм. Як меша ки рӯзаш меша ки ҳами яке миллион миллион мехаранд шуда сурати маро яке. Ана барои ҳамон қадар не ки сурати маро ай ҳайкал кунанд зураю, не ҳамин хай сӯза. Короче, ай ҳайкал. Мега сурати харам бикаш, мега сурати хар. Ҳозир ҳаминҷа меги ҳунарман нишон чи меги? Ох, ку бигирем ку видеоро, бигирем ку ҳами эфирро поделиться кунем, ис ягон кас ку поделиться куна, ягон кас бигира подписаться куна. Любой чиро бигирем, шумо инам ҳозир мен мекашам метавон. Шумо инам видеоро ҳозир ягон ку кунем, ман ҳозир як ҳозир хай беста ман чой ҳозир мерам як ой ханак мегирем меёрам. Шумо ҳамин эфирро ягон ис уса кунем. Лакин намедонам, ман уқа намефаҳмам. Хай шумо мефаҳмем ки инам ҷоро меҷиқен, ин ҳамёро меҷиқен, ин ҳамёро бигирем биҷиқен, ягонташ ягон ха чӣ мешавад? Хеле ха поделиться мешавад. Мегирем поделиться мекунем, як аз дигар мебинам, мега и сайти и буда мега медура, мегира подписаться мекунад. Хай мухлисо ҳаста ю, мега сайтиш кадомаш боша аниқаш. Ана шумо бирен, эне бирене ҳаму бигирен ҳина ҳамҷоро биҷиқен, немҷора, немҷора ягон ча бинен ку поделиться боша ё ягон чӣ боша, барои ягон кас дидан, ҳамон хеле биҷиқен ва ям бина бисёр зура. Ҳозир мерам як ой ханак меёрам ки уже чӣ хеле ҳозир бинем, ҳозир тамом тасб кардан, ҳозир дар ҳамин хеле Душанбе гарма. Месӯзи, рӯзда тоқат кардан намешавад. Ман видеома шав мекунам ки рӯзда чӣ хел мекунӣ? Рӯздам бикунӣ, зато вентилятора гирон карда 24 соат. Ӯ кондиционер моне ки кондиционер мегирад, ҳама ҷо пожар мешавад. Барои ҳамон қадар на хеле гафо да. Ман ҳозир барам якта ой ханак бигирем биёрам, ана баъд чақчақ мекунем. Ба шумо любой сурата бигем, ана дар анами чизи холи, анами чизи холи да ман мекашам, дар шумо нишон метавонам, шумо ҳаловат барем. Мешавад? Розием? Бигирем ҳамин эфир маро ҳозир дар ягон ҷо чӣ кардан гирем? Хеле чӣ мегӯям? Поделиться ё ки чӣ ку? Не мегирем, не дигар касон мегирам мекунам ку. Чандта блогер ман хай ёрдам дод, гирифт ис усу кард, чанд кас хай поделиться кард, бо чанд касо дар чанд ҷо гуфт ки не сайти асосиш ия ман уже хит кардам да, хеле ман камтар интернетам мефаҳмам. Ана ихо барои ҳамон қадар я ҷоро хондам, короче говоря, я ҷо я сурат чимчиро дар оҷо монда, номи маро навистай, ҳамонҷо сурати ман буда, барои ҳамон қадар ана хеле кунем, одамо биён, ана бигирен хат чӣ кунам, тамошо кунам, бисёр зура. Ҳозир шумо дар ҳаминҷо бестем, видео чӣ кунем, ҳозир ман яктам хеле чӣ мезанам. Нахр мегӯм, барои чӣ ки бо дар ҳамин хай гармӣ мегирӣ, мехӯрӣ, ябортар дилат чим чӣ мешавад. Хеле мехӯрӣ, ябортар хай чӣ хеле охе, хеле ябортар касал мешавад, чӣ мешавад. Ҳамин хеле гапҳо. Ая ҳунар ман нишон тиҳам. Чӣ кардем? Поделиться кардем видеора. Ҳами немира, неми эфира. Поделиться кунем. Ман ҳозир шумо бигӯед, ман инҷа ҳозир ҳамаша менависам. Ман хеле бисёр кашидагам, бисёр медонам. Сурати кира кашам, сурати чира кашам, шумо фақат ин хел сухан кунем, мо инҷа ҳалш мекунем. Соатқа 2:30 дер шуда вақти хобда. Хай биё ку ягон савол тем. Мега як расм каш. Расми чиро кашам моз бем? Кунҷа нависиз? Сурати хта каш мега. Гав хай нест. Сурати хма. Сурати хма кадом солша кашам? Мисол соли 2018, соли 2015. Шумо ҳамҷа солша бигирем, бунависен. Соли хидма кадом солша бикашам бигирем, ман инҷа мекашам метам. Фақат солша бигирем. 2009, 2005, 2019, 2020 ё 2018. Шумо фақат солша бунависен дар инами эфир. Бигирем ҳамун сол, ҳамун суратро мекашам. 2020 мега, 2021. 2021 ҳам бигир ҳозир мегирем менависам. Марҳамат. 2000 чанд ша бунависем бигин. Сурати хама ҳозир дар инҷа мекашам. Шумо бинед ҳаловат барем. 2021, 2009, 2009 ку ай кадомаш бисёр шам, ай ҳамуша мекашам биё. 2040, 2030, 2041, ине 1941, 2020. Тоқита бикаш мега. Тоқи кичиша бикашам. Як хай меги бикаш самурт, чи шамурт меги хай. 3020 мега. Гап нест, ҳамин чанд шумо бигем ман ҳамаро мекашам. Инҷо ҳозир ман ҳамаша мекашам, метам биё. Бугу.